Assalomu Assalomu Ням ням ҳозир тайёр мекунем. Ассалом ба ҳамаи тамошобинон. Салом ба ҳамаи тамошобинон. Хушомадем ба канали Арзанда. Хеле ки дидестен имрӯз Нилуфар кати мо тайёр мекунем. Ман хаб кунам, шумо гап занем. Бисёр аз тамошобинон гуфтанд ки помидор барои зимистон тайёр кунед, яъне шакароб, мо шакароб мегӯем, тайёр мекунем барои зимистон ва имрӯз бошад ҳамроҳ ана ҳамон шакаробро тайёр мекунем. Дар аввал ба дег каме равған меандозем. Равған камтар, бисёр не. Равған меандозем ва акнун пиёзро майда мекунем. Не ҳоли ҷонона шумо нарасед, ма ҳамаша майда кунам баъд меандозем. Майлиш пиёзро ба дег меандозем. Дастша хеле чуқури бад набарад ва ҷӯшои ҳам хеле партош шид. Гир андоз. Тез андозем. Тез ҳамаша андоз. Чашмашон сӯхта карда? Акнун тамошобинони гиромӣ болгариҳоро низ майда мекунем. Гап назадем ки шумо? Не ҳоли наандоз ҷонона, вай калон омада. Ҳозир ман майда кунам. Вай ҳамка ба маза будаём. Андозем. Болгариҳоро низ меандозем. Тамошобинони гиромӣ, акнун сабзиро низ майда мекунем. Дасташа назанад. ва тамошобинони гиромӣ, акнун помидорҳоя 4 тақсим карда ҷойҳое ки нолозим аст гирифта мепартоему ва ба дег меандозем. оли немаед наандозем. Мана иноша андоза кун. Ман дег да гуфтам андозем кун. Эй худо. Дег да андозем охе. Чиба?
Devre nemiandozim. тамошобинони гиромӣ чӣ хеле ки мебинен шакароби мо ҷӯшидааст. бинен помидорҳое ки олумонанд ҳастанд хеле обаш кам ҳаст, камоб ҳастанд, барои шакароб он қадар хуб нестанд. акнун каме чеснок меандозам ман ва як дона лавровий лист меандозем, каме мурч мепошем ва намак мепошем. боз мемонем ки каме дигар шакароби мо ҷӯшад. тамошобинони гиромӣ анами хел шакароби мо ҷӯшидааст. нилуфар ман аллакай банкаҳоя тайёр кардам. ҳозир оби ҷӯшкади тоза мекунем ҳамин банкаҳоя. тамошобинони гиромӣ ана ҳамин хел шакароби мо тайёр шуд. аллакай ана ҳамин хел шуд, бениҳоят зебо ва бамазза менамояд. ва акнун ҳамин шакароба ман дар ҳамин банкаҳо мегирам. ҳозир ана ҳамин қадар шуд ва ҳозир ман чапа карда мондамшонам ва то субҳи саҳарам меистанд ва хунук ки шуданд баъд дар яхдон мемонам, барои он ки кришкаҳои ҳамин банка ана ҳамин хел ҳастанд. агар ки дар яхдон намонам, агар мумкин ки безеб шаванд, барои ҳамин ман дар яхдон мемонам. тамошобинони гиромӣ, шумо низ ҳатман барои наздикони худ тайёр кунед. боварӣ дорам ки ба шумо ин намуд шакароб барои зимистон маъқул мешавад. ин хел шакаробро боз метавонед дар хӯрок андозед. дадаш нилуфар ҳама каса мо меҳмонӣ рафтаистем. нилуфар шиштай мана хурсанд мошинда кататса мекунем гуфтам. киҷо рафтаистен шумо? Через 100 метров поверните направо, а затем поверните налево. Тоҷикистон рафтаистем машинкати. сар кардан биё нилуфар рафтем. мана мо меҳмонӣ омадем, расидем. یعنی خانه به هیچ کس نیست؟ نه. معنی لو. دروین. مانا اینجا خالما پرنیکشونه بینن چه خیلی خوش رو کردگی. ما اکن تیرامو شد بعد آمدیم پرنیک در آمدیم. بینن چه خیلی خوش رو کردگی. پامیدور کرده. من اینجا قلمفور شنوندگی. قلمفوری تیز. پامیدورشونو بینن. گذارید. ها من اینجا با خالم اسما شنوندگی اسما هاشون نبینن چقدر. اینجا پامیدور
бодрингой тухмӣ карда мондагӣ мана инҷа хелаша кандян аллакай. Инаш қаламфура шуд. Майлаш. Ман инҷада бо чизе шинондиян аллакай. Сабзида. Аҷоибот хушрӯ зур карда ки ҳама хел ҷо бошад модам ҳама хел хушрӯ карда чизоя шинонем. Аллакай ин бодрингошона бинанд чӣ хел ҳамаша хушрӯ кардагӣ. Усмаҳошон аҷоибот. Оли бо берунда бо чӣ қадар дига шинондагӣ. Помидор будаем. Har sol nasıl mekar? İmso hani tam buradan berunda. Garmi kada ya anç kada hamaş gavaş galti. Garmi kar parmi. Parник да будина? Parmi kira bu hana. Har sol hafta haşta mekar onu kalon ham kam. İmso dedi hamaş galti da vaş almış. Mesela garmi kar marda. Ne ye var garmi nazmem ne limu. Sen ne hangi yoksa? Her sol berme burada imso beruna burada. İmso da haklar ne burada? Inson havo naqs karnamış ancha. Havo ciddi yani. Сипсё мекунада. Аллакай партуште. Ва навшан месту. Номер вали като начуем ошало. Ҳа, оша алоби кадестем мунда. Якта мо бу мекани. Ман мефам. Жо бото оша покте мефам мепаза. тамошобинони гиромӣ бинен чӣ хел холаи ман инҷада каду шинондиян. Чӣ қадари каду мегӯй ки харбуза бошад ин. Чӣ хел кадуи калон. Инҷа дарахти инҷа малина. Ман аллакай малина бошам. Наш дарахти себ бошад чӣ бошад. I was fine when you pulled me down. You said the stars would answer. You said our prayers were written down. I was fine when you Моҳича буд даруни инда. Моҳичааш лабай.